Ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 27 май аст ва ҳамроҳ бо шумо нахуст мебинем, ки кадом мавзӯъҳоро дорем. Парвоз барқарор мешавад. Аз моҳи оянда мусофиронро аз Душанбе то Машҳад ва баръакс як ширкати эронӣ мерасонад. Як рӯз сокинони шаҳри Турсунзода даъво доранд, ки заминҳои кишташонро хоҷагии ангурпарварии Боғи Сомон аз дасташон гирифтааст. Ҳамон вақша замин додаги, ҳозир омада гирифтеста ино, ки очад иҷода кор накардаги, документш неста, а дар китобшон биромадан. Мехоҳанд қолабшиканӣ кунанд ва ё таҳсил ба ҷои талбандагӣ. Баъзе занони лулӣ талош доранд ба зиндагии нав рӯ оранд, аммо мегӯянд, роҳҳояшон баста аст. Ман дар донишгоҳи Уш то курси сеюм таҳсил кардам. Баъди таваққуф хостам таҳсиламро аз сар гирам, вале ҷоямро каси дигаре ишғол карда буд. Зоҳиран, ба ҳамин зудиҳо мусофирон имкони дигарбораи парвози мустақим аз Душанбе ба Машҳадро хоҳанд дошт. Дар ин замина бо як ширкати ҳавоии эронӣ созиш ҳосил шудааст. Дар ин масир пештар ҳавопаймоҳои Тоҷик Эйр ва Осмон Эйр парвоз анҷом медоданд, аммо бо далоили мухталиф ин рафтуомади ҳавоӣ мутаваққиф шуд. Ҷузъиётро дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ ва Барод Юсуфӣ тамошо мекунем. Пас аз таваққуфи 8-моҳа рафтуомади мустақими ҳавоӣ миёни Тоҷикистону Эрон дубора барқарор хоҳад шуд. Мақомоти Оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон мегӯянд, тақрибан як моҳ қабл ба дархости ширкати ҳавонавардии Вориш Эйрлайнси Эрон иҷоза додаанд, ки парвозҳо ба самти Машҳад Душанберо анҷом диҳанд. Ширкати ҳавопаймои Вориш Эйрлайнс, Вориш Эйрлайнс омад бо ҳуҷҷатҳои даркорӣ. Мо ҳама ҳуҷҷатҳошро дидем, назорат кардем, санҷиш кардем ва ба ин ширкат шакли формаи эри ин ширкатро барои иҷозати парвозҳо мо иҷозати парвоз додем. Намояндагии ширкати Вориш Эйрлайнс дар Душанбе шурӯъ ба фаъолият кардааст ва фурӯши чиптаҳои хатсайри Душанбе Машҳад Душанбе аллакай шурӯъ шудааст. Фурӯши чипта дар ширкати Вориш Эйрлайнс аз 15 май шурӯъ шудааст ва нархи чипта ҳам барои як тараф аз 2360 сомонӣ шурӯъ мешавад, барои ду ҷониб 3570 сомонӣ гуфта мешавад. Намояндагии ширкати Вориш Эйрлайнс фурӯши чиптаҳо ба самти Машҳадро барои 6 июн рӯи даст гирифтааст. Қаблан аз ҷониби Эрон парвозҳо ба самти Душанберо ширкати ҳавопаймоии Осмон Эйр анҷом медод. Лекин мутаассифона аз охири моҳи сентябри соли 2018, соли гузашта, ин ширкат қатъ кард парвозҳоро. Мо қатъ накардем, тарафи Тоҷикистон, ҷониби Тоҷикистон ягон қатъ накард ва худашон ба ҳамин хеле хулоса омаданд, ки мо камтар мушкилот дорем. Иҷозаи парвоз аз ҷониби Тоҷикистон ба самти Эронро ширкати Тоҷик Эйр дорад, ки низ таври маълум ба мушкилоти молӣ рӯбарӯ аст ва айни замон наметавонад парвозҳо ба ин самтро анҷом диҳад. То ин замон сокинони Тоҷикистон ба самти Эрон аз тариқи масири Истанбули Туркия ва ё шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб сафар мекарданд, ки барояшон чанд баробар гарон тамом мешуд. Ҷоиз ба таъкид аст, ки дар гузашта ширкатҳои ҳавоии Осмон Эйр ва ҳамин гуна Тоҷик Эйр гуфтанд, ки парвози Душанбе ба Машҳад ва баръаксро бинобар мушкилоти иқтисодӣ ва камбуди мусофирон боз доштанд ва ин масъала ҷилои сиёсӣ надорад. Як гурӯҳ сокинони шаҳри Турсунзода даъво доранд, заминҳои кишташонро, ки беш аз 20 сол манбаи даромадашон буд, хоҷагии Боғи Сомон аз дасташон гирифтааст. Қитъаҳои замин солҳои 1995 ҳамчун замини Хуб, бархе аз сокинони шаҳри Турсунзода иддао доранд, ки онҳоро аз манбаи даромадашон маҳрум карданд. Шикояти ин сокинон аз бозпас гирифтани заминҳои президентиест, ки 12 сола пеш барояшон дода шуд. Ҳоло ин қитъаҳои заминҳо ба хоҷагии ангурпарварии Боғи Сомон дохил карда шудаанд. Дар ҷавоб масъули хоҷагии Боғи Сомон мегӯяд, то ин дам барои заминҳое андоз месупорид, ки амалан дар ихтиёраш набуд. Чуну чарои мавзӯъ дар гузориши Шодмониятӣ. Як гурӯҳ сокинони шаҳри Турсунзода даъво доранд, заминҳои кишташонро, ки беш аз 20 сол манбаи даромадашон буд, хоҷагии Боғи Сомон аз дасташон гирифтааст. Қитъаҳои замин солҳои 1995 ҳамчун замини президентӣ ба сокинон дода шуда буд. 60 сотик мебуроя, ҳамина замини мана гирифт. Мана боғба қӯш мекарда, ҳами 5 гектарми, 3 гектарми ҳаминҷа замин ҳаст, ҳама одамоя гирифт ҳамаша. Баъзе аз сокинон мегӯянд, ҳуҷҷатҳои заруриро доранд ва ба мақомот ҳам муроҷиат карданд. Мақомот на танҳо ҳуҷҷатҳоро ба назар нагирифт, балки онҳоро ғайриқонунӣ дониста, аз эътибор соқит кардааст. Очам 27 сол кор кардаги ҳами колхозба бухгалтер шуда, ҳамун вақша замин додаги. Ҳозир омада гирифтеста ино, ки оча диҷода кор накардаги, документш нестай. А дар китобшон биромадан. Ҳудуди 5 гектар замин, ки аз дасти сокинон ба хоҷагии ангурпарварии Боғи Сомон шомил карда шуд, дар атрофи боғ ҷойгир буданд. Сокинони ҷамоати Ҷура Раҳмони Турсунзода аз 5 то 15 сотиқ замин саҳм доштанд ва дар ҳуҷҷатҳое, ки дар дасташон ҳаст, ҳамчун хоҷагии ёрирасон сабт шудааст. Заминои гирифтагия бо майл, ина мисол замини дига каса додагия, заминишта ҳоз ҷангу ҷанҷол, ки ман мерам, ҳоз ман ина коридаам дар кор, як ҳосили ман монда рафт, карам коридагӣ будум дар ҷои замин, ҳоз вай замин мондагия, ҳоз иҷа замини ия додагия, и бодрин коридагия, и мега замини мая намекорӣ, мега. Хоҷагии ангурпарварии Боғи Сомон дар масоҳати 500 гектар соли 2008 таъсис ёфтааст. Ин боғ овозадор буда, президенти Тоҷикистон ҳам сари чанд сол меҳмони Ҳоҷи Камол, соҳиби ин боғ, мешавад. Масъулони Боғи Сомон мегӯянд, аз 500 гектар замини дар ҳуҷҷатҳо дарҷ шуда 18 гектараш дар ихтиёри онҳо нест. Мақомот заминҳои атрофи боғро, ки пеш аз таъсиси хоҷагии ангурпарварӣ ба мардум дода шуда буд, бо дархости роҳбарияти Боғи Сомон ба хоҷагӣ ворид кардааст. Мо ба қарор қати 500 гектар замин ҷудо шудагӣ, лекин дар маҳал ҳамун 18 гектар замин намерасад. Мо мактуб қати биромадем, мактуб қати биромадем, ҳамуна вай кардан ба мусоидат намоед гуфта. Лекин мо ҳамун 10 сол зиёд, 11 сол шуда истод, ки ҳамун норасидаги заминҳоям андозаша супорида омада истодем. Заминҳои президентӣ ду маротиба солҳои 1995 ва 97 барои кишту кор ба сокинон як умра дода шуд ва он солҳо ягона ҳуҷҷати замин рӯйхати сокинон дар бойгонии ноҳия будааст. Баъд аз соли 2012 қисме аз сокинон заминҳоро сертификат карданд. Масъулони идораи замини шаҳри Турсунзода мегӯянд, санҷиши онҳо нишон дод, қисме аз сокинон дар рӯйхати асосӣ нестанд ва додгоҳ бо ин сабаб сертификати онҳоро бекор кардааст. Шаҳрвандоне, ки дар рӯйхат, дар ҳақиқат дар рӯйхат набуданд, ҳамин қитъаи заминро мо барои истифодабарии минбаъда ба хоҷагии деҳқони Боғи Сомон баргардонидем. Сокиноне, ки аллакай заминҳояшонро аз даст додаанд, мегӯянд, ҳар сол то се ҳосил аз замин мерӯёнданд ва ҳеҷ бовар надоштанд, ки заминҳои президентиро аз дасташон мегиранд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Кӯҳнатарин ширкати истихроҷи тилло дар Тоҷикистон аз фаъолият боз монд. Ин ширкат артели заршӯии Помир аст, ки ҳанӯз соли 1978 таъсис ёфтааст. Дар ин коргоҳ, ки аз кони тиллои Шугнов тилло истихроҷ менамуд, беш аз 150 нафар кор мекарданд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров сабабҳои суқути ин корхонаро таҳқиқ кардааст ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом, ва нахуст бигӯ, ки чӣ боиси аз кор мондани ин ширкат шуд, чун кори истихроҷи тилло даромади зиёде дорад, не? Салом, салом. Бале, истихроҷи тилло кори пурдаромад аст, аммо баҳсу кашмакашҳои додгоҳӣ миёни саҳомон боиси аз кор мондани артели заршӯии Помир шудааст. Ин ширкат, тавре дар оғоз гуфтӣ, кӯҳантарин ширкати истихроҷи тиллои Тоҷикистон аст, ки ҳамакнун ба дасти як ширкати офшорӣ гузашт, ки молики ниҳоияш то ба охир маълум нест. Айни замон молики артели заршӯии Помир ширкати Tajik Emirate British Mining Company аст ва онро чиниҳо раҳбарӣ мекунанд. Бинобар иттилои Кумитаи андозии Тоҷикистон, ин ширкат ба навбаи худ ба ширкати офшория бо номи Vast Ocean тааллуқ дорад, ки номи моликонаш то ба охир маълум нест. Хуб, агар хато накунам, то як соли пеш ширкати артели заршӯии Помир ба ду шаҳрванди Тоҷикистон тааллуқ дошт. Бале, дақиқан, ба Нарзулло Анаев ва Владимир Дауров. Аммо Tajik Emirate British Mining Company, коршарики онҳо, даъво пеш овард, ки ҳама саҳмияҳои артели заршӯии Помир ба ӯ тааллуқ доранд ва талаб пеш гузошт, ки Анаев ва Дауров ширкатро тарк кунанд. Баҳси ҷонибҳо то ба Додгоҳи Олии Иқтисодии Тоҷикистон расид ва дар охир ин додгоҳро ба фоидаи ширкати Tajik Emirates British Mining Company ҳал кард. Аммо дар ин миён Анаев ва Дауров, ки зоҳиран нахостанд ширкатро ба осонӣ аз даст диҳанд, на танҳо аз саҳмияҳои заршӯӣ маҳрум гаштанд, балки боздошт гаштанд. Абдулло, оё маълум аст, ки сабаби боздошти саҳомони тоҷикистонӣ чи аст ва аз ҳама муҳим, тақдири коргарони ширкат чӣ шуд? Шаҳло, Саидкомил Қурбонов, вакили мудофии Анаев ва Дауров, гуфтанд, аз боздошти зерҳимоҳояш ҳудуди 6 моҳ сипарӣ мешавад, аммо додситонии кул ҳанӯз ҳам тафтишотро анҷом накардааст. Тафтишот ин ду нафарро ба тасарруфи маблағу воситаҳои молии ҷамъияти саҳомӣ айбдор мекунад. Артели заршӯии Помир солҳои охир аз мавзеи кони тиллои Шугнов 25-30 кило тилло истихроҷ мекард, аммо ҳамакнун ин ширкати як замон азим, ки даҳҳо миллион сомонӣ ба буҷаи давлат фоида меовард ва то 150 нафарро бо кор таъмин мекард, комилан аз кор мондааст. Аксарияти кормандони бо таҷрибаи ин ширкат мисли дигар шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия ба муҳоҷирати корӣ рафтанд. Боиси таассуф аст, албатта. Хуб, ташаккур, Абдулло, барои суҳбати фарогир. Дар ин қисмати барнома дар бораи лулиён суҳбат хоҳем кард, қавме ки асрҳо пеш аз Ҳиндустон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ ва мамолики дигари Аврупо ҳиҷрат карданд. Дар ҳар давлате ки онҳо сукунат карданд, забони мардуми ҳамон ҷоро пазируфтанд, вале касби худ, яъне талбандагиро, канор нагузоштанд. Ҳарчанд баъзе аз занони лулӣ ҳам мехоҳанд зиндагии хубу таъмин ва кори муносибе дошта бошанд. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Элдин қандай проблемалары бар, ошоны булар кино. Ин гурӯҳи мардҳо дар ҷое кор намекунанд. Бар пояи анъана рӯзгори қавми лулиёни Осиёи Марказиро маъмулан занон пеш мебаранду ноновари хона ҳам онҳо мебошанд. Шумо ҳам оҳанпора ҷамъ мекунед? Не, ҳеҷ гоҳ. Ман дар назди масҷид талбандагӣ мекунам. Рӯзгорамро аз ҳамин ҳисоб пеш мебарам. Лулиёни Осиёи Марказиро ворисони қабилаҳои кӯчманчиёне меноманд, ки аз Ҳиндустон ба ин минтақа ҳиҷрат кардаанд. Дар ҳолатҳои зиёд лулиён мақоми шоистае ҳам надоранд. Талбандагии лулиён амали хушоянд нест, ҷиноят содир мекунад, бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад, вале худоро шукр, ҳоло ҷинояте содир нашудааст. Чандин аср ба ин тараф лулиён дар маҳалҳояшон дар Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон муқимӣ шудаанд. Лулиён пайрави дини ислом буда, асосан бо забони форсӣ суҳбат мекунанд. Аксари лулиён ба таҳсил ва кори доимӣ зиёд таваҷҷӯҳ нишон намедиҳанд. Чархонидани рӯзгори оилаҳои лулӣ аз ҳисоби талбандагии занон ба амал меояд. Солхӯрдаҳо дар пайи нигоҳубини кӯдакон ҳастанд. Баъзе ҷавонон кор мекунанд. Мардҳои лулӣ чанд ҳамсар дошта метавонанд. Як шаб инҷо ва шаби дигар дар ҷои дигарам. Ҳар рӯз ҷои нав? Бале, фақат рӯзҳои душанбе истироҳат мекунам. Вале баъзе ҷавонони лулӣ мехоҳанд анъанаҳоро шикананд. Мадина пули аз талбандагӣ ба даст овардаашро барои таҳсил сарф карда, умед дорад, ки рӯзе муаллима мешавад. Аммо ҳоло пул надораду маҷбур аст таҳсилро мутаваққиф кунад. Ман дар донишгоҳи Уш то курси сеюм таҳсил кардам. Баъди таваққуф хостам таҳсиламро аз сар гирам, вале ҷоямро каси дигаре ишғол карда буд. Аммо Мадина ба тақдир тан надодааст. Ва як хабари дигар ҳам ҳаст аз Афғонистон. Дар пайи таркиши як мини автобус дар Кобул, ки ба он бомба насб шуда буд, 10 нафар маҷрӯҳ шудааст. Ин мошин коргарони ҳукуматиро интиқол медод. Сухангӯи Вазорати умури дохилии Афғонистон гуфт, бомба субҳи 27 май ва дар лаҳзаҳое таркид, ки кормандони Вазорати умури динӣ ба кор мерафтанд. Яке аз маҷрӯҳшудаҳо дар ҳолати сангин қарор дорад. Ҳанӯз ҳеҷ гурӯҳ ё нафаре масъулияти ин ҳодисаро ба дӯш нагирифтааст, вале дар гузашта маъмулан чунин ҳамлаҳоро аъзои Толибон ва ҷангҷӯёни гурӯҳи Давлати Исломӣ анҷом доданд. Ҳафтаи гузашта дар пайи таркише дар як масҷиди Кобул ба ҳангоми намозгузорӣ се нафар, аз ҷумла як рӯҳонии бонуфуз, кушта шуда, дасти кам 20 нафар маҷрӯҳ гардиданд. Ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Гузоришҳои аз ин бештарро метавонед дар канали мо дар ютуб бо номи Озодӣ видео тамошо кунед. Ахбори рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org дастрасанд. Бар илова дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ мо саҳифа дорем ва метавонед матолиби хонданиро аз он ҷо пайдо кунед. Фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ тақдиматон мешавад. То мулоқоти баъдӣ, худо нигаҳдор.